Здравствуйте всем, вы находитесь на канале Закovat TJ. Кали здравствуйте. Иджа ба забони тоҷикия, иҷа канали тоҷикия. Мозгой баланде бамо. Салом алейкум ба ҳама нафароне ки лаҳза моро тамошо доранд. Имрӯз мо тасмим гирифтем барои шумо чӣ тавр сабират, яъне ҷамъ кардани кубик Рубикро омӯзонем. Барои ҷамъ кардани кубик Рубик бисёр методҳо мавҷуд аст. Методе ки имрӯз мо ба шумо меомӯзонем, яке аз методҳои осонтарин ба ҳисоб меравад ва касоне ки ҳатто бори кубикро ба даст нагирифтанд, ман боварӣ дорам бе мушкилӣ баъди тамошои ин видео метавонанд кубикро ҷамъ намоянд. биёед дар аввал дар бораи сохти кубик каме маълумот мегирем. Агар мо ба сохти дарунии кубик назар андозем, мо мебинем ки кубик аз 6 тараф иборат аст ва кубик аз 3 гуна элементҳо таркиб ёфтаанд. Элементҳои мобайнӣ, элементҳои кунҷӣ ва элементҳои канорӣ, центральни элементи, угловии и боковии. Чӣ ки мо дида истодаем, асоси кубикро элементҳои мобайнӣ ташкил додаанд, ки онҳо нисбат ба якдигар дар тарафи муқобилашон истодаанд ва онҳо ҳеҷ вақт ҷойҳояшонро иваз намекунанд. Яъне ҳама вақт дар муқобили ранги сафед ранги зард истодааст, дар муқобили ранги сабз ранги кабуд ва дар муқобили ранги норинҷӣ ранги сурх меистад. Ва мо чӣ қадаре ки агар кубикро тоб надиҳем, элементҳои мобайн ҷойҳояшонро иваз намекунанд. Ҳама вақт мо чӣ қадаре ки тоб надиҳем, дар муқобили ранги сабз ранги кабуд меистад. Чӣ хеле ки инҷо ҳаст. Кубики 3x3 дорои 3 қабат мебошад. ин қатори якум, қатори дуюм, қатори сеюм. барои ҷамъ кардани кубик Рубик мо бояд фарқ кунем элементҳои кубикро ва мо ҳеҷ вақт як элементро ба ҷои дигар монда наметавонем. Масалан, мо ҳеҷ вақт наметавонем ин элементро дар ин ҷо гузорем, чунки фақат мо метавонем инро ба 4 кунҷ бурда монем ва элементҳои канорӣ бошанд, метавонанд ҷойҳои худро иваз кунанд фақат бо якдигар. яъне онҳо наметавонанд ҷойҳои элементҳои мобайниро гиранд. ин буд якчанд маълумот дар бораи сохти кубик Рубик. Чӣ хеле ки бисёро фикр мекунанд ва ҳатто чунин савол ҳам медиҳанд: Брат, на он формули кубика ёте? дар асл ин тавр нест ва ин фикр хато аст. барои сохтани кубик Рубик ягон формула ё алгоритми муайян нест, ки онро иҷро кунӣ ва кубик ба таври автоматӣ дуруст шавад. чӣ хеле ки қайд кардем, методҳои зиёде барои сохтани кубик Рубик мавҷуд аст ва онҳо аз якдигар маҳз бо анамон алгоритм ва ё формулаҳояшон фарқ мекунанд. дар умум ду методи сохтани кубик Рубик мавҷуд аст. якум скоростной метод, яъне методи бо суръат, ва дуюм новичковый метод, яъне метод барои одамое ки нав кубикро ёд мегиранд. ва методе ки имрӯз мо бо шумо меомӯзем, ин новичковый метод ба ҳисоб меравад ва касоне ки аллакай кубик Рубикро сохта метавонанд аз ин видео ягон чизи нав ба худ гиранд. осонии ин метод аз он иборат аст, ки ба мо лозим меояд қариб ҳамагӣ як алгоритмро истифода бурдан, ки ин ном дорад пиф-паф. биёед дар аввал ин алгоритмро аз назар мегузаронем ва машқ мекунем, чунки тамоми амалҳое ки дар ин метод ба мо лозим меояд аз ин алгоритм вобастагӣ дорад. ба мо танҳо 4 ҳаракат лозим меояд. ман ин амалро бо ҳаракатҳо нишон медиҳам, вале барои касоне ки мехоҳанд забони ҳаракати кубикро омӯзонанд, бо ҳарфҳо нишон медиҳам. ин ҳарфҳо чӣ маъно доранд? ин ягон ҷои мушкилӣ надорад ва касоне ки забони англисиро медонанд, ин танҳо тарафҳои кубро нишон медиҳад. ин ҳарфҳо, яъне мо агар кубикро ҳамихел дорем, ин мешавад тарафи рост, яъне R right, ин мешавад тарафи чап left, ин мешавад тарафи боло up, ин мешавад тарафи поён down, ин мешавад тарафи пеш front ва ин мешавад тарафи қафо back.
ин алгоритм чунин аст. ман оҳиста ин амалро иҷро мекунам, шумо аз паси ман такрор кунед. R боло тарафи чап, U R штрих U штрих, яъне 4 ҳаракат: боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост. ва ин амалро мо агар 6 маротиба иҷро кунем, кубикро ба ҳолати пешинааш бармегардонем. ва инчунин мо бояд ин амалро ба дасти чап иҷро кунем. боло, рост, поён, чап, боло, рост, поён, чап, боло, рост, поён, чап, боло, рост, поён, чап. дар аввал мо бояд дар яке аз тарафҳо шакли плюсро созем, яъне ҷамъ. мана дар инҷо шакли дурусташ нишон дода шудааст. мо бояд ана ҳамин гуна шакли ҷамъро дар кубик созем. шурӯъ мекунем. инро сар мекунем аз ранги сафед. аслан фарқ надорад аз кадом ранг сар кардан, вале барои омӯхтан мо сар мекунем аз ранги сафед. барои ранги сафедро плюс сохтан, мо дар тарафи муқобилаш, яъне дар тарафи зард, элементҳои канории сафедро ҷамъ мекунем. ана ҳамин тавр. якум чӣ кор мекунем? ранги зардро ба тарафи боло медорем ва дар ана якум дараҷа дар қатори дуюм мекобем кадом элементҳое ки ранги сафед доранд. ва хотиррасон мекунем ки элементҳои канорӣ танҳо аз ду ранг иборатанд, элементҳои кунҷӣ аз се ранг. ва дар қатори дуюм мо мекобем ягон элементе ки ранги сафед дошта бошад. мо дар ин ҷо мебинем. онро метавонем озод ба тарафи боло бардорем. хоб боз мекобем, дар ин ҷо ҳаст. инро метавонем озод ба тарафи боло бардорем. ҳолате мешавад ки ранги сафед дар ин ҷо аст ва ҳангоми ӯро боло бардоштан мо метавонем сафеди пешинаашро вайрон кунем. барои ин мо ҳамагӣ як ҳаракат қатори болоро тоб медиҳем. ба ин тараф ё ба ин тараф фарқ надорад, ранги сафедро ба боло мебардорем. мо мебинем дар қатори дуюм дигар ранги сафед нест ва ранги сафедро мо метавонем ҷустуҷӯ кунем дар элементҳои қатори якум, яъне дар ин ҷоҳо. ва айни замон ранги сафеди мо дар ин ҷо ҷойгир аст. мо агар инро 2 маротиба боло тоб диҳем, ӯ ҷояшро мегирад. бори дигар, агар ин ҷо аллакай элементе бошад, вақте мо инро тоб диҳем, элементи дигариро ҷояшро вайрон мекунем. барои ин мо бояд ана ҳамин тарафро ҷояшро холӣ кунем ва элементро ба боло бардорем. ва биёед якчанд ҳолатҳои дигарро мебинем ки ин метавонад ба мо рӯбарӯ шавад. яъне се элемент дар ҷояш аст ва чорум элемент дар ҷояш танҳо ба таври чапа истодааст. инро метавонем мо чунин амал иҷро кунем. ана ҳамин элементро, ана ҳамин тарафро ба тарафи рост ёки ба тарафи чап мефарорем ва ин ҳолат аллакай ба мо маълум аст. мо танҳо болояшро ҷояшро холӣ мекунем ва ба тарафи боло мебардорем. ё ин ки чунин ҳолат аст: се элемент дар ҷояш, чорум элемент дар поён. ин ҳам ба монанди ҳавай мо тарафи фронтро ба чап ё ин ки рост мебардорем. ин ҳолат ба мо маълум аст. болоро ба ҷояш мегузорем ва инро мебардорем. чӣ хеле ки дидем, 4 элементи сафедро ба ҷояш гузоштем. ана ҳамин элементҳоро
мо ба поён мефарорем ба пеши ранги сафед. барои ин чӣ кор мекунем? хоб ба ҳамин элементи мобайнӣ ранги худашро меорем, яъне сурхро ба пеши сурх ва анамиро 2 маротиба тоб медиҳем, ба поён мефарорем. боз ин тараф ранги кабудро ба пеши элементи мобайниаш меорем ва 2 маротиба тоб медиҳем. инҷо худаш аллакай дар ҷояш аст. 2 маротиба тоб медиҳем ва ранги сабзро ба пеши ранги сабз оварда 2 маротиба тоб медиҳем ва мо нигоҳ мекунем сафеди мо тайёр шуд. чӣ қадр ки шумо шоҳид будед, дар ин видео мо омӯхтем чӣ хел сохтани плюсро дар кубик Рубик. ва агар шумо аз худ боварӣ пайдо кардед ки ин этапро омӯхтед ва дароед тамошо кунед қисми дуюми омӯзиши кубик Рубикро. ба ҳамин видеои имрӯзаро ба поён мерасонем. хайр.